Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Сурӯб ҳастам дар хизмати шумо. имрӯз қарор дорам дар мошинбозори душанбе. рӯзи якшанбе аст, бениҳоят мошинам бисёр, одамам бозор обод ай. Якчанд мошинои беҳтарин аст. Навори муро то охира тамошо мекунем. Фақат хоҳиш мекунам дар навор дастгиритон сӯз шидагай бародарҷоно. Ҳама каса лайкура бизанен, як ҷой бароҳада бишинен ва видеоа то охира тамошо кунем. ва ҳамаи шумо хуб медонед дар магазини Автолайф якчанд навъи чухолҳои нав омадагиянд. Касое ки чухол дар кор бошад, ҳатман номерои ватсапи ман ҳаст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистона дорем ва ҳатман ба Автолайф биё бародар. рафте. Марамад Range Rover Sport бародаро, солош 2014, 8 моҳ. Объем 3 дизел вагон ай. ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунем. состоянияш беҳтарин, тоза ки мошин кария гаштагӣ. Салон шак мегирам, салон шанак бинем. Магриф, салон комфорт. хуб, потолокш панорама. Автомат, монитори калон, бор компьютер, климат контроль, охлаждение, массаж. Так. Пробегаш 94 000 ай. Родной краска, пробег 94 родной краска. Марамат снега хафон мегирем. нархш бародаро 480 000 сомонӣ бо муомила дора. хуб, номери ака 93 539 93 407 74 74. занг мезанен барои шумо раво бештар маълумот метавам. Lexus бародаро 2008 сол, объемаш 7 май. Як тамошо мекунем. Америка. Салонаш коробкаш автоматай, монитор дора, мултирул, 4 та электропакет, кожни салон, люк дора. И таъиновкаш ҳуҷҷат дора? Не, ҳуҷҷати солона, таъиновкаи солона доштай. Чанд ҳафтаи шака? 125 та бо муомила мешавохӣ. Фақат сум вариант ялиш. Фақат суми нақд дар кораи номро табугака. 92 33 52 66 55 66. Намаромад занг бзанем, бо муомила мешавад. ина Мерседес бародаро 98 солай, объемаш 4.3. як тамошо мекунем. 4 дискаи на состоянии баллонош. 4 дискаи заводской дора. таъиновкаш чанд қай дигар? 6 моҳ дига таъиновка дошта. заводиш кардем.
ببین Чорусия 98 сол 93 519 93 چند هفته سین رکر 90 ها نختون демошин чара чи хели ай масад богза ҳамаш заводскои родной ахир ча ягон ҷой чи надора салон краска ҳамаш 100% занг бизанен бо муомила мешава X5 бардоро 2006 солай объёмиш 3 хоб салон ҳуҷҷат тонировка ҳамаи чи дора 4 диска балони нав як тамошо мекунем салонаш یک اخیبوش همه بینیم یکیش محکم داخل خب 4 تا الکتروپاکت های коробкаш автомат یا мултирул هم داره монитор خب салон یکیش کожний салон های ҳамаш 100% мотор, коробка, ходовой ҳамаша солона кардаган ҳуҷҷат тонировка чанд ҳафта чака 75 та мега бо муомила мешава номрот 905 00 5098 варантиялиш ҳам дора варантиялиш ҳам дора лубои мошин боша болои сумтия на мерседес бардоро 92 сол гуфтем 92 сол объёмш 1.8 як тамошо мекунем насасани балонош 4 диска тонировкаш ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар як салонша бинем чорта даш ручной коробкаш механик люк ҳам дора на чихолакои муҳрадор каси замхали чихоло дар кора бинависа чанд ҳафта сирака 40 та бо муомила мешава хоб номро ҳастам ҷан чанасяга 988 78 33 36 фақат сум варианти алиш варианти алиш ҳам дошта намарамад занг занакада ва худаш хатон чарчар мекунад ин асраҷи бардоро 99 солай объёмаш 2 як тамошо мекунем дополнительный чиз задага буферои задага пешда салонш асасами балонош ҳам бад нест вақти бош
میشه دیدین خیلی یک بار دیگه تو باش رучنوی بشوش الکتروپاکت коробкаш механик рули мерседес задиянша сильнёй пешиш кожняй насадна 090663 ира чанд тафтас яка 55 تا میگه بوم مومیلا میشه فقط سون وریانت یالیش خط سون خطیه نه مرامت زنگ زنین بوم مومیلا میشه